як зани тоҷик барои истифода бурдани 1000 испан ответша тен пешакӣ раҳмати калон барои бехатарӣ гуфта қайчидагӣ ҳастай. баъди 10 сентябр равм работа гуфта бидром патен накунам 2 моҳ баъд граница бирам. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузоред. нафарҳое ки дар Москва қарор доред ба шумо стоматологи тоҷик дар кор боша, агар рақамош мебирояд занг бизанед, аз номи ма гап занед, кортона бо нархи арзон буд мекунад. додситонии кулли ҷумҳурии Тоҷикистон аз мардуми кишвар чӣ хост? ҳангоми сафар ба Русия бо худ растании шифобахши 1000 испан набаранд, зеро мумкин аст ба зиндон маҳкум шавад. яъне ки аз прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандо барои фоидаи худшон огоҳ карда гуфтанд ки вақти сафар кардан ба Русия испанд набаранд. хеле ки медонед, дар кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия як моддаи нав ворид кардан барои истифода бурдани ҳамин 1000 испанд. додситони рӯзи 21 август бо нашри баёнияе гуфт 1000 испанд аз моҳи феврали соли 2024 ба рӯйхати растаниҳои дорои маводи мухаддир ва моддаҳое ворид карда шудааст, ки ба мағзи инсон таъсир мегузорад ва рафту табъи ӯро тағйир медиҳад. ва инчунин ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки ҳафтаи гузашта як информатсия нашр шуд ки як зани тоҷик барои истифода бурдани 1000 испанд нисбаташ парвандаи ҷиноӣ оғоз кардан дар Россия ва 8 сол равонаи зиндон шуд. дар баёнияи додситонии кул омадааст ки бар асоси кодекси ҷиноии Русия вобаста ҷазо барои бо худ бурдани ғайриқонунӣ нигаҳ доштани 1000 испанд аз ҷаримаву ихроҷ аз Русия то ба зиндон таъин карда шудааст. тавре маълум дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1000 испанд ҳамчун восилаи тибқи бовариҳои кӯҳна барои дур кардани таъсири чашми бад ва дигар чизҳо истифода мебаранд. яъне ки дар худмонӣ барои баъзе бемориҳо истифода бурда мешавад, лекин Федератсияи Русия ҳамира ба рӯйхати маводҳои сахттаъсир ворид карду истифодабарӣ ё ки бурданша манъ кард. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва қонуна ҳар куҷое ки ҳастед хуб риоя кунед. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. раҳматов нависонда. салом дода. ман 10 бор зиёд савол додам, ҷавоб надодӣ. илтимос ҷавоб те. ман госусулуга надорам. Тоҷикистон бирам, аз ӯ тараф биём. ягон проблема намешавад. пешакӣ раҳмат. Не, ягон проблематон намешавад дар ин масъала. агар ки рафте наврад на госуслуга мекунед. тамом. як нафари дигар нависондай: акаҷон ассалому алайкум. ман донишгоҳма вастанавид кардам. оё мара ба хизмати ҳарбӣ мебаранд? пешакӣ раҳмат. вақте ки шумо донишҷӯ бошед, ҳозир хонда иста бошед, ба хизмат даъват намешед. баъди хатми донишгоҳ. Каримов нависонда: ассалому алайкум ака. як мефаҳмондем. барои чӣ курьера ман каресам дар шаҳри Санкт-Петербург? ответша тен. пешакӣ раҳмати калон. барои бехатарӣ гуфта қайчидагӣ ҳастай, вале и времени дар ҳамон информатсияе ки ҳастай то моҳи декабра кору фаъолияти курьерора гуфтагианд ки манъ мекунанд. Гулмуродзода нависонда: ассалому алайкум. омадани мана ба Москва 3 моҳ мешавад. ягон документ накардам. барои документ кардан бояд аввал куҷо бирам? чӣ кор кунам? илтимос ҷавоб тен. ҳозир шумо то моҳи сентябра то 10 вақт дорем ки бирен мақсад ба ФМС, аввалан ки регистратсия кунем ва баъд мерем ба сахр ва ба патент ҳуҷҷат пешниҳод мекунем. ва патента ки гирифтен бо трудовой договора бо патент ба МВД Россия роӣ мекунем ки уведомлит кунанд. Юнусов нависондай: салом ака. ман гости дар омада будам. 3 моҳ пас Тоҷикистон омадам. омадан ман 2 моҳу 20 рӯз шудай. мешава бо Москва равам. депорт намекунанд? илтимос ҷавоб гардонед. дар амал ҳамин чизао ка ба назар намегиранд мемонанд ки бидуроед, лекин агар тибқи қонун бигирем, вақте ки гости одам ай Россия мебирояд 9 моҳ пас ҳаққи ворид шидан дорад. Раҷабов нависондай: ассалому алайкум ака. созӣ, ман патент қатъи кор мекардам. охирон бор 1 сол пеш гости рафтам. як рӯз истодум гашта омадам. баъди 10 сентябр равм работа гуфта бидром
патент накунам, 2 моҳ баъд граница бирам, баъд патент кунам, мешида бошад? Не, намешавад. баъди даҳам строги рейдо мешавад. як моҳ иҷозат дорем, мисол шумо муҳлат дорем барои гирифтани патент. ӯ 2 моҳ 3 моҳ бестӣ баъд бикунӣ, ин ихтиёр дар ходи ҳар як кас нест. қонун чӣ зеро муқаррар кардагиай, ҳамохе бояд амал бикунӣ. як нафари дигар нависонда додарҷон илтимос манда ҷавоб нависем. Паспорти ман без ограничений депорт задагӣ. Чиай? Ба фикри ман саволи хита як чанд бора ҷавоб додистам. Яъне депорт як умра и чиз. Шарипова нависонда. Ассалому алайкум ака. Ман 3 сол шид патентма продлит кардестам. То чанд сола метавонам границану рафта продлит кунам патента. То 3 сола ки боша ҳамин охирон солта. Идох барои продлияни граница мегзарӣ, баъд продлит мекунӣ. як нафари дигар нависондае ки ман ҳама видеота тамошо мекунам. чанд бор комментария менависам, намехонӣ. ай ҳамун комментари гапҳои нитора хондана. саволои дубора ҳамҷавоб гӯй беҳтарай. вохӯчон бас мекунанд комментари навишира. гап нест бародари азиз, қабул сухантон чизе ки гуфтем ҳамохе мекунем. як нафари дигар нависондае салом акаи сорумон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шудагӣ ҳаст ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз моҳи октябр сар мешавад то охири моҳи ноябр давом мекунад. бародари азиз, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. агар саволотон бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com